салом алейкум тамошобинои азиз. Тамошобинои азиз, ҳамин як гуфти ҳамун гапҳо ҳамаи кора кардем, ҳамин кора накарда монда буд. Я идея дорум да ҳамин сарам мегум ҳамина амалӣ кунам. Як киноай, я сценарияй рости гап беҳад агар ҳамина кино кунед, ҳамин хе просмотри боварӣ дорум ки просмотри ҳамин бомбовс ки гуфти ҳамин гапҳо мезанад. Дар ин кино ҳам ошиқиаю, ҳам аламиаю, ҳам ҷангиаю, ҳам гуфти ӯ гапҳо охираш ҳамин хе охираш боз зури зурай. Сценария тайёрай. Агар ҳамин ягон одаме боша ки мисол ҳунари синимат кардан дошта бошаву кино синимат карданӣ боша, просто ман ҳамин нависта метонуму аввал амалӣ карда наметонам. Мақсад ҳам пули калон дар корай да ин, ҳам гӯем ки одаме дар корай ки таҷрибаи калон дошта боша. Ман аки хидмат сценарионавис намегирам, мақсад تعریف نمیکنم که ما این خیمه و خیمه با خیلی جایی که داره با اصلاح میکنیم با پیش آدمای تجربه دار میبریم میبینن اصلاح میکنن شا همشه. مقصد همین ویدیو چیه؟ مقصد همین ویدیو همینه که همین باشه اگر یکم آدمی که مثلا مگزین داشته باشه، یکم بیزنسی کانکریت نداشته باشه و رکلام در کار باشه و مثلا تون اگر سپانسر واد کرده همین کینو را اگر расходоша ҳамаша дода то ҳамин киноро бурорем, боварӣ дорум, ҳамин хе боварӣ дорум 100% ки одамам бурд мекунад. И плюс и кинорам конкретно кино мешава. Кинои қадима нест, кинои ҳамин ҳозира гуфти ӯ гапо ки ҳаёт ва фаъолияти яке аз нафарҳое ҳастае ки бовар ку охи агар кино шавад кисалаи бад мешавад. Ман боварӣ дорам. Баъд дар личкаи ман бисёре аз бародаро дар бораи чӣ ба кутубхоната маҳкам кардӣ, мисол бизнесот ки ҷо шудан, ҳамин саволот бисёр мешавад. Дар комментариҳорам бисёр личкадам бисёр менависанд, чо кардӣ, бача чӣ шуд, коро чӣ шуд. нигоҳ кунем бародаро, ман ба тоҷикӣ гирем муфлис шудам, ба русиш гирем банкротиса мегӯянд, чӣ мегӯянд, хулоса банкрот шудем дар ҳамин бизнесе ки доштем. Як хатогиҳое шуд дар ҳамин байн, як ошибкаҳое кардему банкрот шудем, мақсад муфлис шудем. Бизнесҳо ҳам айдаст рафт, ҳам бизнеси ҷаш, ҳам бизнеси Россияш. сол дар Россия медонем ки доштем кутубхонаву авиакассаву иҷомаву ҳамаш гӯем айбайн рафт. ҳамин авиакасса фақат онлайн мондагай. кадометонда ки чиптаи ҳавопаймо лозим боша, метонем дар ҳамин авиакассаи мо зан занем, муроҷиат кунем, ними дастгирии шумои ниминай. мақсад ман аз шумо ягон чи талаб надорум, ягон гап надорум, ягон нови там намекунам. ин ҳамаш ба фазли аллоҳ худша. мисол як хатогӣ аз ҷониби худи ман шудагай ки мисол ҳамин хатогиро ман хатогӣ кӯчак дидам, майда дидам, лекин мутаассифона ин хатогӣ калон будай, мо ҳамин аҳамият надодем ва оҳиста оҳиста омадем ҳамин ҳисоби ҳамин хатогӣ. мақсад ки аз ҳисоби ҳамин хатогӣ ҳамаи чиро гуфти ӯ гапо ки ай даст додем. ва иншааллоҳ ҳамаш меша. ин хатогӣ иншоаллоҳ ки дарс шуд барои мо. хоб просто ҳозир ака ҳамаи чиза подробно фаҳмонда намеша. иншоаллоҳ як вақти мувофиқати як барнома мекунам барои бародарову дӯстое ки мисол ҳамин чиза мехоҳам фаҳмидан, ҳамаша мефаҳмонам. мисол ман ки ҷо сар кардам, бисёриҳо медонанд ин чиза, бисёриҳо намедонанд чӣ хел биромадам, мисол бизнесҳоро кардаму чӣ хел шуду, чӣ гап шуду, охирда чӣ гап шуд ки мисол ҳамаро фурӯхтуму оли бо нисфи пулма додагӣ нестам, нисфи пулма гирифтагӣ нестам. ана бо дабайн бо ҳамо одами харидагирам кидат кард, он фуребон кард, ними пула дод, ними пула надода грех рафт, гум шуд. бизнесҳоро ҳамаро распад кард, айбайн буд, худаш гум шуд рафт. сол ваям ҳамаша мефаҳмонам. хоб чӣ гуфтанем бародарои азиз? хай умедворам ки дастгирӣ мекунем. ман ҳозир дар тоҷикистон қарор дорам бародаро. рӯзои наздик насиб кардагӣ боша як барнома мекунам, ё ки мерам дар ягон студия синиматиш мекунам, ё ки дар хонаам, мисол дар ягон ҷо як барнома мекунам, ҳамаша мефаҳмонам тонам. ҳозираш да ака ҳамин фаҳмидагитон басай ки
хулоса ами Исмоил муфлис шуд тамом. Ба баъди муфлис шудан бо чӣ гап меша вайша мефаҳмонам то киё дар барот местан, киё бо механдан ба ҳолот, киё бо писханд мезанан, намёк мезанан. Меган натонисти сухай хулоса ҳамаша ҳоли мефаҳмонам. Ҳози бо идома дора ҳози ман то охир шаравм кани чӣ гап меша. Аммо одамое ки ҳози яки хандидесиам ба ҳоли ман бо ваё чӣ меша бо мақсад ҳози бо я идея бесте бача ҳоли бо я идеяи дига дорум ваям бози гуфтуга поинами спонсор агар маълум шава ваям мебурорем рӯи экран кино мешада хулоса ҳам кино да ба ҳамаша ҷо мекунем алло нигаҳбонтон бас ҳамиқаки ҳоли безадави яго гӯши тититине меши